дар вокуниши саре ба як ҳодисаи дилхарош наҷотбахшони моҳир дар шаҳри Норак занеро ки қасди худкушӣ дошт бо муваффақият наҷот додаанд. ин рӯйдод пас аз нисфирӯзии 3 август замоне рух дод ки зани 40-сола аз деҳаи булёни болои ноҳияи Данғара ба қасди худкушӣ худро ба дарёи Вахш партоб кард. бо иқдомоти сареи имдодгарон ин зан аз об зинда берун кашида шуд. мақомоти Норак гуфтанд ки ин зан ки модари 6 фарзанд аст дар ҳоли ҳозир таҳти ҳимоят ва мушовараи равоншиносон ва кормандони пулис қарор дорад. аз тарси ҳамин ҳатто чӣ мондагием дежурӣ мондагием ки нигоҳ навбатдор мондагием ки бинан ҳамин ҳолат бишавад. соли гузашта чунки аз ноҳияи ёвон ҳам як нафари дигар зан омада хича дар дарёи Вахш партофтан бо вамбори бойбозӣ мости ҳам пули мошингузари маҳаллаи дӯстӣ мепартояд. бози пеш аз нисфирӯзӣ як нафар зан ҳамҷа партофтан гирифтан шуда рафта гирифтан хушбахтона зинда монда. дар мусоҳибаи аввалия ки тавассути бахши кор бо занон анҷом шуд, далели иқдомоти ноумедонаи худро ҳамсар доштани шавҳараш унвон кардааст. мақомот ин парвандаро ҷиддӣ мегиранд ва дар бахши кор бо занон гуфтанд аллакай ба ин зан суҳбату фаҳмондадиҳӣ гузаронда шудааст. дар як ҳолати ҳаяҷонан ростига бинам пеш аз омадани шумо будам 1 соат пеш буд ҳам шӯъбаи корҳои дохилӣ овардан суҳбат кардистан. яъни ҳолата камтар дар як ҳолати ҳаяҷон гирифтор мешавад. як ҳафта қабл шаҳри Норак бо як ҳодисаи нигаронкунандаи дигар рӯбарӯ шуд ки ҷасади беҷони як зани 22-соларо дар оғили хонааш овезон пайдо карданд. мақомоти шаҳри Норак гуфтанд ки сабаби марги Хайринисо Ҳайдарова сокини деҳаи Лангар аз сӯи мақомот бо ҷиддият баррасӣ мешавад. ба гуфтаи масъулин дар таҳқиқи аввалия маълум шудааст ки ҳеҷ мушкиле дар хонадони ин зан вуҷуд надоштааст. маълумотҳои пешакӣ ягон муноқишаи оилавӣ набуд. шавҳаршон қати муносибати хуб доштанд, хусру хушноманд қати муносибатҳои хуб доштанд, лекин сабаби ба худкушӣ оварда расондан аз ҷониби прокуратура муайян карда шуда истодааст. ҳоло масъулини шаҳри Норак мегӯянд ки корҳои ташвиқотиро миёни занон бештар ба роҳ мондаанд. онҳо таъид мекунанд ки ҷиноятҳои сабтшуда дар шаҳр тавассути сокинони худи ин шаҳр анҷом дода намешавад. сабаби асосие ки бисёр вақт занон даст ба ҷиноят мезананд ё ки ба худкушӣ мезананд шаҳри Норак бинобар сабаби ки шаҳри сайёҳӣ аст, сайёҳони дохилӣ бисёртар шаҳрда ворид мешаванд. бисёр вақт аксарият даст ба ҷиноят задани заноне ки аз дигар ноҳияҳо ҳаст. бинобар ҳамин сабаб баъд дар шаҳри мо ба қайд гирифта мешавад. ҳамин сабаб зиёд мешавад. шаҳри Норак дар ҷануби Тоҷикистон дар каронаи дарёи Вахш қарор дорад. ин шаҳр шоҳиди ҳодисаҳое будааст ки занҳо ба ин шева даст ба ҷони худ задаанд. бар асоси омори расмӣ дар кишвар дар 1.5 соли гузашта 430 мавриди худкушӣ ва иқдом ба худкушӣ сабт шудааст. дар ин миён 208 нафар заноне буданд ки ба истилоҳи мардумӣ аз зиндагӣ безор шуда худкушӣ кардаанд ва ё хостаанд худро бикушанд. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, шаҳри Норак.